ягона чизе ки моро рӯҳ баланд месозаду нерӯ мебахшад ин дарки эҳсоси ватандорист. Сафархон Мадалиев аз ҳунармандони ҳирфавии театри вилоятии мусиқӣ масакавӣ ба номи Сайдалӣ Вализодаи шаҳри Кӯлоб аст ки имрӯз идомадиҳандаи ҳунари волои поягузорини театри тоҷик асту барои рушди он ва тарбияи насли наврас дар ин ҷода саҳми бориз дорад. Агарчи дар бисёр саҳнаҳо нақшҳои асосиро боздидаву ҳунари театри тоҷикро муаррифӣ кардааст, парастӯи имсола ӯро бо номи Катан муаррифӣ кард. Дар ин саҳнаи театрӣ ки аз рӯи асари таърихии рӯзноманигор Аҳмади Иброҳим манзури сокинони пойтахт гардонида шуд, Сафархон Мадалиев дар нақши марказист, яъне ӯ Катан аст. Хушбахтона дар ин фестивали озмуни парастӯи 2023 театрҳои касбии ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок дорем ва дар ин намоишномаи Катан ки ман роли асосиро мебозам, роли Катанро мебозам, бо як тайёрии ҷиддӣ омадаем ва мехоҳем ки он чизе ки дар ин намоишнома ҳаст, яъне дӯст доштани ватан, барои миллати худ, барои сарзамини худ ҷон бохтани ҷавонмардоне ки гузаштаанд, имрӯз мо мехоҳем ки ӯро рӯи саҳна монем ва барои ҷавонои имрӯза ва барои мардони ватани худамон ки бубинанд ки чӣ гуна гузаштаҳои мо ҷонбозиҳо мекарданд ба хотири ватан, ба хотири миллати худ. Агар як тори мӯи ин духтар кам шавад, моҳутро пӯст мекунад. Ман базарам ҳеҷ ҷо бевафоӣ намекунам, Катан. намоишнома аз қаҳрамониҳои диловарони ватан ва ҷонисориҳо дар роҳи ҳифзи асолати миллӣ қисса мекунад ва муаллиф бо дар назардошти сарчашмаҳои таърихӣ онро китобат кардааст. Мирзоватан Миров, коргардони соҳибтаҷрибаи театри Кӯлоб, баъди омӯзиши асар онро дар шакли намоишӣ рӯи саҳна овард. аҳли эҷод рӯи ин намоишнома семобанд буданд. Агарчи тамоми ҷузъиёти асар дар ин намоишнома бозгӯӣ нашудааст, аммо дар соли ҷадид барои ҳунармандони театр дастоварди хуб буд, зеро спектакли тозаэҷод моҳи апрели соли равон рӯнамоӣ гардид ва ихлосмандони худро низ пайдо кард. Ҳаминак муаррифгари ҳунармандони театри Кӯлоб дар парастӯи соли 2023 аст. Парокандасозони ин кишварам Сикандар сукро гирифт, витаминро кушт, мардумро низ қил кард. Навазанон раҳм дораду навайкунакон. Яке аз журналистони шинохтаву маъруфи тоҷик Аҳмади Иброҳим бисёр ҷустуҷӯ кард ва як паҳлӯи нокушодаву норӯшани муборизаи мардуми тоҷикро ба муқобили Искандари Мақдунӣ кушод дар симои Катан. Катан ки худ бохтарӣ буд, яке аз ёрдамчиҳои фаъоли Спитамен буд. Бо супориши Спитамен ба тарафи ҷануб, ба Бохтар, ба Тахор ба ин ҷо меояд барои аз ҳисоби кишоварзо ҷамъ кардани сипоҳиён. ҳамин хел ин асар ба дасти ман расид ва мо варианти саҳнавии ин асарро омода сохтем. алалхусус барои ҷавонон ман фикр мекунам ин асар бисёр нафъовар аст. Катан аз 17-умин намоишномаи озмунӣ байни театрҳои касбии кишвар дар парастӯ аст ки дар рӯзи 6-уми озмун рӯнамоӣ гардид. Интихоби мавзӯи таърихӣ, талқини ғояҳои ватандӯстӣ, дӯст доштани меҳан ва пештар аз ҳама иҷрои хуби нақшҳо аз бартариятҳои намоиши Катан буд ки қобили қабули ҳакамону мухлисони театр гардид. Нагуфтам ки ма асирон солем дар кор. Об деғаву.